як ҷавони зодаи Тоҷикистон, Хусейнов Амиршоху Абдукодирович, соли таваллудаш 2000-ум дар шаҳри Москва дар пайи Латтукӯби гурӯҳи скинхедҳо боздошт шудааст. Ҳомии ҳуқуқи инсон Валентина Чупик дар гурӯҳи фейсбуки мигранты хабар дод ки шоми 23-ум як гурӯҳи скинхедҳо дар кӯчаи Толбухини шаҳри Москва дар кӯча бо шиори «Россия для русских, Москва для москвичей» раҳпаймои ғайриқонунӣ ташкил карда буданд. Шиорҳои миллатгаронаи онҳо ба як гурӯҳи зодагони Доғистон ва Амиршоҳ Хусейнов хуш наомад ва онҳо бо скинхедҳо ворид баҳс шуданд. Лидери скинхедҳо шарт гузошт ки як нафар аз тарафи муқобил барояд ва бо ӯ ҷанги тан ба тан кунад. Аз он тараф як ҷавон баромад ва лидери скинхедҳоро хеле зуд ва ба осонӣ чунон куфту ба замин зад ки ӯ бо дастонаш чанд бор ба замин зада тараҳум хост. Вале скинхедҳо аз алами шикасти миёншикани лидерашон ба хашм омада, ҳамакаса аз ҷумла бо таҳдид аз туфанги травматикӣ ба ҳамла гузаштанд. Полис ба ҷои ҳодиса омада, ҳамаро дастгир карданд, вале бино ба иттилои Валентина Чупик, баъди чанде ҳамаи скинхедҳоро озод карданд ва танҳо Амиршоҳ Хусейновро пушти панҷара боқӣ гузоштанд. Чупик навишт ки ба зидди ҷавони тоҷик бар асоси моддаи 213 Кодекси ҷинояти Русия бо иттиҳоми авбошӣ парванда бофтаниянд ва рӯзи 28 июн бояд додгоҳ масъалаи ба ҳабс гирифтани ӯро баррасӣ кунад. Дар пайи муроҷиати Чупик ба сафорати Тоҷикистон аз он ҷо ваъда карданд ки қазияи ин ҷавони тоҷикро таҳти назорати худ мегиранд. Ҳамаи миллатгароҳоро ҷавоб доданд, вале ягона тоҷикро бо иттиҳоми ҳамла ба ин миллатгароҳо пушти панҷара қарор доданд. Фардо додгоҳ бояд масъалаи ҳабсашро бубинад, вале ӯ ҳоло дар боздоштгоҳи воқеъ дар Рублёвскаи шоссе 5 қарор дорад. Ба сафорат муроҷиат кардам, онҳо нота омода мекунанд ва фардо ба сизо мераванд. Аз ҳамаи адвокатҳое ки мехоҳанд бепул ба ин муҳоҷири бо иттиҳоми бардурӯғ айбдор шуда кӯмак расонанд, хоҳиш мекунам ба ин парвандаи муҳими иҷтимоӣ ҳамроҳ шаванд ва исбот кунанд ки муқобила ба миллатгароӣ набояд дар Русия ҷиноят шуморда шавад, навишт аст Валентина Чупик. Бисёриҳо навиштанд ки мақомоти Москва ва Русия бояд баръакс ба ин ҷавононе ки ҷасурона пеши рӯи скинхедҳоро гирифтанд ташаккур бигӯянд.